30 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд дар тантанаҳои ҷумҳуриявӣ идона ба ифтихори ҷашни Наврӯзӣ байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ карданд. Нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи ҳамватанон ва иштирокчиёни ҷамъомади тантанавии Наврӯзиро ба ифтихори яке аз ҷашнҳои муқаддасу мубораки миллиямон Наврӯз табрик гуфта, ба хонадони ҳар як сокини мамлакат хушбахтӣ, иқболи баланд ва файзу баракати Наврӯзӣ орзу карданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истиқлолро ҳамчун ҳадияи сарнавишти миллат ва Наврӯзро чун шоҳсутуни таърихи пурифтихори тоҷикон арзёбӣ карда, онҳоро пайвандгари наслҳои имрӯзу оянда номиданд. Чун ҷашни Наврӯзӣ имсола дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ доир гардид, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми содиқонаи сокинони ватандӯсту меҳнат қарини шаҳри Бостонии Хуҷанд ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро дар таъмини рушди устуворӣ иқтисодии мамлакат ва пешрафту ободии кишвари азизамон таъкид намуданд. Дар охири суханронӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз, сокинони ватандӯсту заҳматкаши вилояти Суғд ва ҳозиринро ба ифтихори соли нави аҷдодии ҷашни Наврӯзии байналмилалӣ самимона табрик гуфта, ба Тоҷикистони биҳишт осоямон сулҳу оромӣ ҷовидонӣ ва пешравиҳои рӯафзун орзу карданд. Баъди суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар макони баргузории чорабинии идонаи Наврӯзӣ варзишгоҳи марказии шаҳри Хуҷанд барномаи бошукӯҳи консертӣ, ки ифодакунандаи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, расму суннат ва оинҳои накӯи Наврӯзӣ мебошад, доир шуд. Дар он сарояндагони машҳури кишвар Нигина Амонқулова, Муҳаммад Рофии Кароматуллоҳ, Дилноза Каримова, Шодумон Сулаймонӣ, Гуласал Пӯлотова ва дигарон ширкат варзиданд. Ҳамчунин дар ин чорабинии идона сарояндагони машҳури Ӯзбекистон Оғабек Собиров низ ширкат карданд ва дӯстии ду давлатро тараннум намуданд. Дар охир бо дронҳои чароғдор вожа ва ибораҳои ватандӯстонаро дар осмон навиштанд. Ҳамчунин мушакҳои зебо ва бешумору муҳташам таби ҳозиринро болида бардошт. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сухани интиҳоӣ ин чорабиниро таърихӣ хонданд ва гуфтанд, ки солҳо дар хотирамон хоҳад монд. Сафари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд идома дорад.